ҳамдӯрон азиз салом алейкум. имрӯз 19 сентябр қарор дорем вилояти Суғд маҳаллаи Палос ва ба шумо нишон дода истодам 2 гектар боғи чормағзе ки ман шахсан ҳамин сол чормағзошро оварда обод кардем. чормағзо чанд лер мана имсол ман гуфтагӣ будам апоён буритон дилашон нашуда боло буридагӣ ба ҳар ҳол мана навда задагӣ сета мана ин лидер аллакаш содааст, мана ин лидер содааст. мана як тана монда ҳамаш гирифтагӣ мана бинед мана ин лидер шуда рафтодааст. дидед бо пайванд поёнам биромадааст. агар ҳамин ихтиёри манда бошад давомаш акун ин бо соҳибашон дилашон месӯзад соли оянда бо ҳамҷа бо мебурам чунки реша ба қувват шудагӣ имсол ки медавад 3 метр мешавад. инҷа пиёз киш карда шудагӣ буд, пиёза гирифта сабзи коридан. дидед ин 2 ҳосил ба ҳазур аз ин замин гирифта шуда. ин ниҳолакҳои чормағзакҳои ман овардагӣ чанд лер бинед ҳамаш сабзидагӣ дараҷаи олӣ 6 ба 6 шинондем. мана агар ки ҳамхел сероб кунад ку одам ҳамаш мегирад, беист ҳамаш мегирад, об наметиян намегирад, баъд дағорғор мо мемонем. мана бинед ҳамаш гирифтагӣ. мана як калон кунам шумо бинед ягонта хушк нест. салакак дербар кардану хай дербар мекунад чормағз, лекин ҳамаш гирифт. дидед мана мо вазифадор ҳастем ки ҳар сол 2 бор 3 бор омада аз назар гузаронему маслиҳатҳои муфиди худро тием. бинед чормағз чӣ хез нағз. ин чормағзо соли дига мебандану лекин ман тавсия метиҳам ки начинан. ана ҳаминҷа мебандад, соли оянда ана ҳаминҷа мебандад, аллакай ана ҳаминҷа мебандад. инҷа якта дута лидер шуда, инча лидер монем настар. хай бо ман гап мезанам, агужош буридан дар кор, чихел кардан дар кор, ҳамаша бо мо тавсия метиҳем, мебиёем гап мезанем. мана бинед вақте ки пиёз коридан дору дошт, дору задан, пиёза ғизо додан, чормағз баҳра гирифт. боз сабзи коридан албатта бо ғизо метиҳанд, чормағз бо баҳра мегирад. нашунамоаша бинед то ҳозир нашунамо карда рафтодааст. ина бинед чунки обро нағз дода истодан, обро бисёр дода истодан. пиёз об хӯрд, сабзи об ки хӯрд, инам об мехӯрад. ана бинед чӣ хел нағз. дар ин ҷо умуман чормағз нағз мешавад. чормағзи чанд лер нағз мешавад. инашо бинед чӣ хел кабуд шудагӣ рафтагӣ. ина бинед хай худо хоҳад ин чормағз баъд аз 3 сол ҳосили хуб метиҳад, даромади хуб метиҳад. мана ҳамин чормағз даромади хуб метиҳад. ҳамин аввал вазбиниш ҳамин 2-3 соли аввал ки шумо ин чормағзро калон кунед, баъд фақат роҳат карда чормағз чинда фурӯхта мешинед. мана бинед ҳамдӯрон азиз, мана аламин боғи чормағз. марҳамат ба ман муроҷиат кунед. ниҳолҳои чормағзро ман ба шумо мебиёрам, тавсия медиҳам, маслиҳатҳо медиҳем, шумо мешинонед, чормағзор мекунед. солҳои аввал оби қатраӣ кунед, нағз мегирад, беҳтарин мешавад. мана дар панои худо бошед. ман рақами телефонро мемонам, шумо метавонед ба ман муроҷиат карда барои харидорӣ намудани ниҳоли чормағз дархостҳо пешниҳод кунед. дар панои худо бошед.